Шавкат Раҳимов яке аз мушзанони маъруфи кишвар ки шикастнопазир аст, баъди ба даст овардани камарбанди қаҳрамонии ҷаҳон аз рӯи фарзияи IBF ба ватан баргашт. ин мушзани номии меҳан шоми 5 ноябр дар Амороти Муттаҳидаи Араб дар варзишгоҳи иттиҳоди Абу-Даби бо мушзани бритониёи Зельфа Баррет рақобат кард. ин дуюмин шонс Шавкат Раҳимов барои ба даст овардани ин камарбанд буд. Шавкат муқобили муштани бритониёӣ ба майдон баромада ибтидо бо мушкилӣ рӯбарӯ шуд ва баъдан тавонист ки бо муштҳои қавии тоҷиконааш барои ҳариф имконе нагузошта пеш аз муҳлат дар раунди нуҳум ӯро ба нокаут равона намояд ва ҳамин тавр қаҳрамони ҷаҳон аз рӯи фарзияи созмони мазкур гардид. ира сухану қатъиан гуфта намешавад. меҳнатҳои кардагим ҳамин вақти кӯдаким ниятҳое ки кардагим охир ҳамин ниятҳо буда ососта расидастам. чизои қиинде мешавад, хеле чизо вақто мешавад. ҳеҷ вақт ноумед шидан дар кор нест. фақат аз худованд талаб кардан дар кор ва меҳнат кардан дар кор. меҳнатат ай таҳти дил кардан кард. бояд гуфт ки Шавкат аввалин тоҷике мебошад ки ҷоизаи қаҳрамонии ҷаҳонро аз рӯи фарзияи мазкур соҳиб шудааст. Шавкатро субҳи имрӯз шумораи зиёди ҳаводоронаш, хешону наздикон ва намояндагони сохторҳои варзиши кишвар бо гулу гулдаста ва карнаю сурнаи пешвоз гирифтанд.